Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Рулти J. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 8 май соли 2021 мебошад. 1000 рубл 152 сомонӣ, $100 1132 сомонӣ. Дар имрӯза набор мон 15 та мошинҳои фурӯшӣ мешаванд. Opel Vectra B, Astra G, Sechka, Hyundai Sonata ҳамаш дар имрӯза набор мон ҳастай. ҳамун чиз заказое ки шумо дода гибиден ҳавои дӯстони азиз, барои ин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон мошини фурӯшӣ дошта бошед ва рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp суфрат ва маълумоти пурраи оиди мошинтон роя кунед. Агар мошин гуфтеста бошед дар комментария нависед чӣ хали мошин шумо дар коре. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. сар мекунем дар комментария Hyundai Sonata хоҳиш кардан то 65000 сомона. марҳамат пешниҳод мекунем дута Hyundai Sonata. Якум гишт соли барориши 2011, 2.0 литр мотор, бензин плюс газ, коробка передач автоматай. Нархаш 6000 сомонӣ мебошад, бо арзонам мешавад. Кредит боша 1252 сомонӣ ҳар моҳа меспорем бо пешпардохти 18000 сомонӣ то 4 солай через бонки Алиф. дуюм Hyundai Sonata, иш аллакай солаш 2010 мебошад. сӯзишвориш фақат газай, коробка передач автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. соҳиби мошин мега нархаш 77000 сомонӣ, савдоам мешавад. савдо фақат дар назди мошин. агар кредит гирем 1608 сомонӣ ҳар моҳ меспорем то 4 сола бо пешпардохти 23100 сомонӣ. Opel Astra G аз шаҳри Хуҷанд хоҳиш кардан. марҳамат. соли барориш 1998, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ мебошад. коробка передач автоматай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. маълумоти боқимонда через телефон мега соҳиби мошин. нархаш 36000 сомонӣ мебошад. савдоам мешавад. 751 сомонӣ ҳар моҳа меспорен бо пешпардохти 10800 сомонӣ агар хоҳен кредит гирифтан. дуюм Opel Astra G, ишамаи Хуҷандай, соли барориш 1998, 1.6 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач автоматай. соҳибиш мега ки мошина ҳолаташ нағзай, центрозамок, кондитсионер, люк, автомат, 4 электропакет, салон тоза, мотор, коробка ходовой 100%. пробегаш роднояй, Техас Мотор то 2 декабри соли 2021 дора. нархаш 40000 сомонӣ, савдоам мешавад, алиша мешавад. кредит 835 сомонӣ ҳар моҳа меспорен бо пешпардохти 12000 сомонӣ. Mercedes Sechka, соли барориш 1994, задний привод, 1.8 литр мотор, сӯзишвориш бензин, коробка передач механика. нархаш 26000 сомонӣ мебошад. соҳибиш мега ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. кредит агар гирем 542 сомонӣ ҳар моҳа меспорен бо пешпардохти 7800 сомонӣ. дӯстони азиз, чӣ мошине ки дар имрӯза набормон мебинен ҳамашон аз шаҳри Душанбе айбихарзи ҳамун дута Opel Astra G. агар шумода аз дигар шаҳрҳо дар кор бошад, марҳамат нависед дар комментария чӣ хали мошин ва аз кадом шаҳр шумода дар коре. боз як сечкаи фурӯшӣ, соли бароришиш 1995, передний привод, 1.8 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач автоматай. мошин элегантай, дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор полный объёмняй, задагӣ пусидагӣ надорад. краскаш родной, дискои престиж, балоно 80%, калонкои оригинали хидш. савдо дар болои капот мешавад, беҳуда занг назанед.
хоҳиш мекунад соҳиби ҳамин мошин. Нархаш 41 000 сомонӣ мебошад, савдоам мешавад. Opel Vectra B соли барориш 1998, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Краска родной, 4 баллони нав, аккумулятор нав. Нархаш 28 000 сомонӣ мебошад, савдоам мешавад. Кредит через бонки Алиф 584 сомонӣ ҳар моҳа то 4 сола бо пешпардохти 8400 сомонӣ. Боз як Vectra B, ишалакай 2001 солуш, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишвориш бензин, коробка передач боша, автоматай. Документош 1 сола, баллонош нав, аккумулятор нав, кондитсионер кор мекунад 100%, салон тоза. Нархаш 45 000 сомонӣ, савдоам мешавад. Кредит 939 сомонӣ ҳар моҳа бо пешпардохти 13500 сомонӣ. ва дӯстони азиз, нашоти кредит камтар гуфтанием ки кредита фақат банк мета, бонки Алиф. барои кредит гирифтан шумо мошина интихоб мекунед, ба банк муроҷиат мекунед ки ман дар ҳамин мошин дар корай, банк боша ҳамин мошина мехараву баъд шумо ҳар моҳ ҳамун пули банка меспоред то 4 солай ва 30% пули мошина пешпардохт мекунед. Deo Damas соли барориш 2008, задний привод, 1.1 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач механика. дар комментария танген хоҳиш кардан на марҳамат бародар, ишай ҳози бобади бояд тайдигаша пешниҳод мекунем. Танген на ходоҳа ягон дард надора, срочно сум дар корай. Документош то моҳи сентябри ҳами сола, мега соҳиби мошин. Нархаш 10 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. боз як танга мефурӯшӣ, иш солаш 2006, задний привод, 1.1 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Нархаш 17 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. Opel Zafira соли барориш 1999, передний привод, 1.8 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач автоматай. Тонировка то августи соли 2021 дора. Нархаш 40500 сомонӣ, савдоам мешавад. Кредит 845 сомонӣ ҳар моҳа бо пешпардохти 12150 сомонӣ. боз як Opel Zafira, ишалакай 2007 солуш, передний привод, 1.8 литр мотор, сӯзишвориш бензин, коробка передач боша, механика. мошин нав растамошка шудагиай, дар ҳолати хуб қарор дорад. вагонай бе камбудӣ срочно фурӯхта мешавад бо нархи 63 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. кредит 1315 сомонӣ ҳар моҳа бо пешпардохти 18900 сомонӣ. Nissan Maxima соли барориш 2000, передний привод, 2 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. алишам мешавад. нархаш 33 000 сомонӣ мебошад, савдо дар назди капот. кредит 689 сомонӣ ҳар моҳа бо пешпардохти 9900 сомонӣ. Nissan Cefiro соли барориш 1998, передний привод, 2 литр мотор, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передач автоматай. нархаш 25 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. 522 сомонӣ ҳар моҳа меспоред агар кредит гирен.
бо пешпардохти 7500 сомонӣ. ва охирон мошини фурӯшии имрӯзанавормон ба фикрам яке аз беҳтарин мошинҳо мебошад. Hyundai Santa Fe соли бароришаш 2020, полный привод, ДВД литр мотор, сӯзишвориш дизеляй, коробка передач автоматай, растамошка дора, вагон Европа, сеим ряди сиденьев дора, шестисезонный климат контроль, аудиосистема Крель, 4 камера дора, шторки дора, full options, расходаш тақрибан 8 литр дар 100 километрай, нархаш 385 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. ва ин буд охирон мошини фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. то боздид, барори кор шумо.